барномаи мобилии Ванимпект воситаи рақамиест, ки эҳтиёҷоти одамонро дар маркази мубориза бо сел қарор медиҳад. барномаи мазкур тибқи эҳтиёҷоти шахсони аз сил осебдида сохта шудааст. барнома шахсони ниёзмандро бо маълумоти зидди силӣ, роҳҳои пайвастшавӣ бо ҳамдардон, марказҳои зидди силӣ вируси норасоии масъулияти одам ва роҳҳои гузориши мушкилот таъмин менамояд. барномаи мобилӣ ба шумо ҳамаи маълумоти заруриро пешниҳод менамояд. барномаи мобилӣ ба шумо барои дастрасӣ ба наздиктарин марказҳои зидди силӣ ва маълумот дар бораи хизматрасониҳои зидди силӣ кӯмак мерасонад. барномаи мобилӣ шуморо бо дигар шахсони гирифтори сил ва гурӯҳи дастгирии беморон пайваст мекунад. агар шумо барои дастрасӣ ба хизматрасониҳои зидди силӣ ба мушкилот дучор шавед, метавонед бо истифодаи барномаи мобилии мазкур ба мутахассисон муроҷиат намоед. пурсиш дастрасӣ пайвастшавӣ иштирок кунед. саволе доред? барои маълумоти иловагӣ ба ҳамкории боздошти сил дар Тоҷикистон муроҷиат кунед.